бемории ҷоғар яке аз бемориҳои маъмултарин дар кураи замин мебошад. норасогии ёд яъне ки ба ҷоғар оварда мерасонад. Якчанд намуди ҷоғарҳо вуҷуд дорад. Мо дорем ҷоғарҳои эндемикӣ. маънои эндемия яъне ки дар як территорияи муайян, дар як маҳаллаи муайян ки дар он ҷо ёд дар шакли ҳам дар намак намерасад ё ки дар муҳите ки дар он ҷо ёд намерасад, ин намуди ҷоғарҳоро ҷоғарҳои эндемикӣ мегӯянд ё ин ки минтақавӣ мегӯянд. Дигар ҷоғарҳо ҷоғарҳои диффузӣ, яъне ки ҷоғари нуфузнок. ҷоғари нуфузнок бошад аз ҳисоби норасогии ёд. аз сабаби оне ки худи мамлакати мо, давлати мо ки аз сатҳи баҳр баландтар қарор ҷойгир шудааст, дар худи хоке ки дар мо ҳаст, дар он ёд вуҷуд надорад ё ин ки ба қисми камтарин. ва аз ҳамин сабаб он маҳсулотҳое ки мо истифода менамоем дар таркиби онҳо ёди меъёрӣ дида намешавад. аз ҳамин лиҳоз барнома қабул шудааст ки оиди ёд бо ёд таъмин кардани аҳолӣ новобаста аз синни сол, новобаста аз ҷинс, новобаста аз вазн бояд ки ҳамаи аҳолии ҷумҳурӣ бо ёд, яъне ки ҳам намаки ёднок кардаш истифода намоянд дар хӯрокҳо дар таомҳо ва дар он гӯем хӯришҳое ки тайёр менамоянд ва инчунин ба шакли таблеткавӣ, ба шакли ҳаббӣ аз синну соли хурдӣ ва ҳатто адабиётҳои муосир пешниҳод менамоянд ки занҳое ки то давраи гӯем ҳомиладорӣ бояд бо ёд таъмин бошанд, дар давраи ҳомиладорӣ низ бояд бо ёд таъмин бошанд ва баъд аз таваллуд 2 соле ки давраи лактатсия мегӯянд, ки синамакунӣ, бояд ки ёд истифода намоянд то ин ки насле ки дар батни он ҳаст ё ин ки насле ки аз он шир истеъмол менамояд оянда ба пайдошавии бемории ҷоғар гирифтор нашавад. аксарияти нафароне ки мушкилии ки ҷоғар доранд метавонад ки ин якумин дараҷа ба ноқусил ақлӣ, яъне ки ба издиробҳои пайдарҳам, яъне ки асабонияти зиёд, дар давраи то балоғатӣ ва давраи балоғат инкишоф наёфтани узвҳои ҷинсӣ, чӣ дар мардҳо, чӣ дар занҳо, чӣ дар духтару писарҳо, чӣ дар писарҳо ва инчунин дар духтару писарҳо вайроншавии давраи ҳайзӣ, ки ин дуру дароз аз ҳисоби норасогии ёд агар халалдоршавӣ бошад метавонад ки ба бенаслӣ оварда расонад. дар писарбачаҳо бошад дуруст инкишоф наёфтани узвҳои ҷинсӣ ва инчунин метавонад ки дар худи писарбачаҳорам дуру дароз, яъне ки худи ҷоғар бошад беназорат ба бенаслӣ оварда расонад. яке аз мушкилиҳое ки зиёдтар ба бемориҳои неврологӣ, яъне ки асабӣ қати вобастагӣ дорад, ин назари эндокринологӣ мебошад. нафароне ки хроникӣ, яъне ки бемории ҷоғар доранд, беназорат мебошанд, яъне ки дору давои лозимиро сари вақт истеъмол намекунанд аз тарафи ҷоғар, инҳо метавонанд ки ба системаи марказии асаб халалдор кунад ва ба бемориҳои асаб оварда расонад. чунки ин намуди бемориҳо бисёртар дар байни аз 18 сола гӯем ки то 40 сола. дар занҳо ин намуди беморӣ зиёдтар дида мешавад, аз 18 то 24% зиёдтар нисбати мардҳо. хоб чӣ бояд кард ки аз ҷоғар пешгирӣ намуд? дар мадди аввал тарзи хӯроки дуруст, яъне ки он маҳсулотҳоеро ки мо истифода намоем дар таркиби онҳо, яъне ки элементҳои фаъол калий, натрий, калтий, витамин D ва фосфорҳо зиёд бошанд. хоб дуюм мо дар боло гуфта гузаштем, яъне ки бо намаки ёдӣ таъмин намудан аз он намакҳое ки дар таркиби он калий ядид дорад, яъне ки ёдиди калий вуҷуд дорад, истифода бояд намоянд. хоб сеюм мо такрорам шавад ки дар боло гуфта гузаштем, бо ёд ба худи калий ёдид дар шакли таблетка, яъне ки дар шакли ҳаббӣ бояд ки таъмин намудани аҳолӣ аз хурдсолон то калонсолон ва албатта ки дар ҳавоҳои мусоид зери нурҳои офтобӣ дар соатҳои муайян, яъне ки нурҳои офтобиро гирифтан дар кор. хоб барои нафароне ки дигар намуди ҷоғарӣ доранд, яъне ки ҷоғари токсикӣ мегӯем, заҳролудӣ, барои ин намуди ин ҷоғарҳо истифода бурдани ёд қатъиян манъ мебошад, чунки дар худи ғадуд гиперпродуксия, яъне ки зиёд истеҳсолшавии гормонҳои тироидӣ ба вуҷуд меояд. дар ин ҳолат мо доруҳо бар зидди ин таъин мекунем. барои ҳамин нафароне ки вақте ки ҷоғар гуфта муроҷиат мекунанд, бояд ки таҳлилҳои лабораторӣ гормоналӣ гирифта шавад, ташхис муайян карда шавад, дар асоси ташхис ва муайян намудани намуди зоб баъдан табобатҳои лозимиро бояд тавсия диҳем.